январи соли 2023 тақрибан соати 8:00 дақиқа ба вақти Теҳрон ба сафорати Озарбойҷон дар Эрон ҳамлаи мусаллаҳона сурат гирифтааст. вазорати корҳои хориҷии Озарбойҷон хабар дод ки ҳамлагари мусаллаҳ бо автомати калашников ба сафорат ҳамла оварда дар постгоҳи муҳофизатӣ сардори хадамоти муҳофизати сафоратхонаро куштааст. сардори полиси Теҳрон Сардор Ҳусейнӣ хабар дод ки ҳамлагаронро дастгир карданд. хабаргузории Эрони Тасним аз қавли Раимӣ хабар дод ки ба бинои сафорати Озарбойҷон як марди мусаллаҳ ҳамроҳи 2 кӯдак ворид шудааст. ин мард баъди боздошт мушкилоти шахсӣ ва оилавиашро сабаби ҳамла ба бинои сафорат номидааст. тафсилоти дигар ҳанӯз дастрас нест, вале дар Озарбойҷон ин ҳамларо ҳамлаи террористӣ унвон мекунанд. аз ҷумла раиси ҷумҳури Озарбойҷон Илҳом Алиев низ дар саҳифааш дар Твиттер ҳамла ба бинои сафорати кишвараш дар Эронро амали террористӣ номид ва ба наздикони қурбонии ин ҳамла лейтенанти калон Орҳан Аскаров изҳори ҳамдардӣ кард. Озарбойҷон бо ҳамсояш Эрон муносибатҳои ноҳамвор ва аксари вақт танишолу дорад. ахиран мақомоти Эрон изҳор доштанд ки ҳамлаи террористии моҳи октябр ба як мазор дар шаҳри Шерози Эрон 2 шаҳрванди Тоҷикистон таҳти раҳбарии як шаҳрванди Озарбойҷон анҷом доданд. дар Теҳрон ҳамчунин аз эҳтимоли ҳимояти Боку аз ҷудоиталабони озарӣ дар устони Озарбойҷони Эрон ҳамеша нигаронанд. Озарбойҷон ба навбати худ аз он нороҳат аст ки Эрон ба сурати ғайрилаънӣ ба Арманистон ки бо Озарбойҷон дар ҳолати душманӣ қарор дорад кӯмак мерасонад.